салом, манзури шумост барномаи хабари рӯз. Вақтҳои охир аз ҷониби ронандагон зимни идораи нақлиёт истифода ба гуфтугӯ бо телефони мобилӣ хеле зиёд шудааст. Чунин ҳолатҳо метавонад диққати ронандаро на дарро, балки ба тарафи дигар бурда ба оқибатҳои вазнин оварда расонад. ёдовар мешавем ки тибқи талаботи моддаи 310 қисми 3 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон истифодаи телефони мобилӣ ҳангоми дар сари чамбараки нақлиёт будан манъ аст ва ҷарима ба андозаи аз 2 то 3 нишондиҳанда барои ҳисобҳо таъин карда шудааст. зимни назорати доимӣ аз болои иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ ошкор гардид ки бисёре аз ронандагон дар вақти идораи воситаҳои нақлиётӣ ва пиёдагардон ҳангоми гузаштан аз ҷойҳои нақлиётгард телефони мобилӣ истифода бурда гуфтугӯ менамоянд. ин рафтор бехатарии ҳаракат дар роҳро халалдор намуда ба ҳодисаҳои нохуш оварда мерасонад. дар давоми 8 рӯзи амалиёти мазкур ки аз тарафи ҳайати шахсии шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ ва сершуъбаи он дар шаҳру ноҳияҳо баргузор шуд, 481 ҳолати истифода ва гуфтугӯ бо телефони мобилӣ зимни рондани нақлиёт ошкор ва ба дастрасии моддаи 310 қисми 3 кодекси ҳуқуқвайронкунии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуҷҷатгузорӣ карда шуданд ки аз ҳамин давраи соли сифаришуда 115 ҳолат зиёд мебошад. ҳар як нафар вазифадор аст ки баҳри бехатарии худ ва атрофиён қонунҳои амалкунандаро риоя кунад ва баҳри бехатарӣ ва солимии ҷомеаи шаҳрвандӣ сангузор бошад. ба фикри шумо чаро ронандагон ин қонунҳоро нодида мегиранд? фикру ақидаҳои худро метавонед дар серсаҳифаи мо нависед. хайр.